ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 29 декабри соли 2023 мебошад. ман қарор дорам дар магазини Қори ака. Салому алайкум, хуш омадед гурӯҳ. Ба хуш омадед. бисёр шумо шахси як шахси нуронӣ, шахси бисёр ҳамин савобҷӯй акай, раҳмат шумо барои ҳамин магазинатон. Магазини акам қарор дорад дар куҷо? ин зелёни бозор бовшид. Собиқ Зелёни бозор ба. Кӯчаи Чехов? Кӯчаи Чехов. Нисор Муҳаммад шудагӣ. Нисор Муҳаммад шудагӣ. Нисор Муҳаммад чанд? Нисор Муҳаммад хоб не. Ана Қори ака, ма шумо клёнка харисодем барои ман парне кунам, гуфтам барои ки мандарин оварда шудем, мандарин шинонам, апелсин шинонам барои халқ мандаринро нигоҳ кунам ва оянда ма мехоҳам пистара дар Тоҷикистон кунем ки арзонтар фурӯшем, барои ки аз Туркия овардан бисёр қиматиш шудааст. ҳамин клёнкаро дар бораи клёнка гӯед ки чӣ хеле клёнкаҳо доред ҳаминҷо шумо чанд ба чанд доред? Ана кило бараша гӯед шумо дарозиш чанд қай хоҳед? дарозиш 6 метр, 8 метр, 9 метр, 10 метр, 12 метр, 13 метр, 14, 16, 18 18 метр барашам доред. ҳамдиёрони азиз, бинед ки магазини Қори акаи манда аз 6 сар карда то 18 метр бараша клёнка доштаанд. дарозиш то 100 метр ҳам бошад мешад. ин рулонош чанд? рулонош агар бараш сербартар бошад, агар рулонош алакай баъд кӯтоҳтар мешад. мисол мегирем 18 метраш чанд метр бошад, агар 56 метр. 18 метраш як рулонош 56 метр мешад. нархаша гӯед? нархаш вобаста кунем ба муносибату шумо албатта ном ман биён арзон мекунед. хизмат ба шумо. ҳамдиёрони азиз, шумо марҳамат карда ба магазини акаи Қори биед. мана чӣ қадар тухмиҳои сабзӣ ҳаст, тухмиҳои пиёз дорам, бо кимчиҳо дорам. мана зархимикато ҳаст, аппаратҳо ҳаст дар магазини акаи Қори. ман капелни арашиниҳо ҳаст, бо мана ин чизако ҳаст, мана барои шинондани ҳар гуна парвардаҳо. акаи Қори албатта аноми ман биёнгон, аноми гурӯҳи ангурӯ ва боғ скидка кунед. малаш албатта хизмат ба раҳмат шумо. ба раҳмат. саломат.